Бачакура гуфтани ки ҳақиқат Тоҷикистон ба пеш. Акай Зоир ина братчика омадай, ёд гирифтесай, гуфти мардак. Гап нест, акай Зоир, раҳмат калон брат. Хай, ҳам ба дастгирии шумо хай, иншоалло. Салом алейкум, акай Зоир, салом алейкум, бачако. Ҳаминҷа як шогирд омадай, ӯра мешиносӣ, баъд камтар пас оли руша нишон метам. Мобайни домод канал Грибоедовада, Санкт-Петербургда ёдиш додисем. Ай дури истодам ки ҷа своёрам аста, своёра накана бигира. Инам хеле короче. Шогирд акай Зоир ёд дидисем. Гуфтим адак як вақт худмонам хеле бидем. Оне ки ман хел медонем ки бисёр касо медонам, ман шустра ёд гирифтам кора. Сеюм сола иншоалло. Мақсад ки ай ҳисоби хел омадагиан шогирдо. Акай Зоир. Ина акай Зоир. Инами Салом алейкум, акай Зоир. Салом пайғом табрасон. Агар бишноси ҳами шогирдта, ин ҳами ҷода экскаватори нав шунондемша, иншоалло ёд гирифтесай. Так что бачакура чӣ гуфтанӣ? Бачакура Ба гуфтани пеш. ки ҳақиқат Тоҷикистон ба пеш. Акай Зоир ина братчика омадай, ёд гирифтесай, гуфти мардак. Гап нест, акай Зоир, раҳмат калон брат. Хай, ҳам ба дастгирии шумо хай, иншоалло ососан ёдиш мегирем. Раҳмат ака, саломат бошед. Инами хеле акай Зоир. Инами я шогирдат омадай. Шогирдат шогирдта ёд додесай, короче, бифаҳму шахадат. Экскаватори навда. Ина. Инами хеле. Салом алейкум, бародарҷоно, ҳама каса хубе? Хайр, видеоро тамошо кардем, чӣ хеле ҳамун шогирд ёд метаҳад. Ин шогирд дар Санкт-Петербурга, бародарҷон. Хай, ҳам хеле связь набурам, ман метавонам ёд батам, акай Зоир, на номрумам бите, бепул, бе ҳечи, барое ки мо вақтша ин одама ёд дастгирӣ кардем, як бародари мо ёд дод. Ин манам хеле ӯ ёдти ай чӣ зависит мекунад? Ай объект зависит мекунад, чӣ хел ҳамун пропуск, бе пропуск дуромадан, буромадан, баъд ай ҳамун кор зависит мекунад, бародарҷоно. Ай кор. Ина коре ки ҳозир дидем, ман чи пластик снимать мекунам, ин сахта, ина ҳамун яда шогирд овардем, задан натонистам. Ҳам трактора зуд меояд, ҳам кор ақиб мемонад. Барои он қа, бародарҷоно, хай, ай дасти мо чанд қа омад, мо шуморо иншоалло дастгирӣ мекунем, ёрдам метем. Ягон ҷои фанда фиребш нестай. Барои ҳамин ман Москва омадагим. Кас да праваи экскаватор дар кора, марҳамат, номрои телефони ман 8 921 908 07 48, WhatsApp кор мекунад. Чӣ хел мебинем, мо дар ҳами чи Красногорск даем, Москва даем. Ман специально барои Москва омадагим ки ҳамин шуморо дастгирӣ кунам, барое ки беҳад бисёри мардум права гирифтагианд. Худоро шукр, ҳами маълумоти мо расидан мардумно, мардум фаҳмиданд ки ҳамин права гирифтан накун. Ҳамин объектда ман я 10 экскаватор, я экскаваторшик тоҷикай, тамом. Барои он қа ғайрат кунен, ҳар одам ай худаш зависит мекунад. Инам хеле. Лайк, подписка фаромӯш накунед, погнали, як комментарий хуб бинависем, бародарҷоно. Акай Зоиршо, ассалому алейкум. Ин ака бачаҳо бо хизмати шумо дастгирӣ ки бачаҳоро гап нест, ака, ина вождения супоридаесам хати маълимо хати. Ҳазор раҳмат, ака, барои ҳамаи хизматот. Иншаалло хизматота мегардонем, акаҷон. Ина бачаҳо ҳама каса вождения супоридаесам.